Салом дӯстони азиз, хуш омадем ба шабакаи мо бародаро. Чиқади ки ай пеш Рамазон ай мо барои шумо ана мечта тайёр кардем, яъне плитой дтага дконфорка. Ана хубии мечта чие ки мақсад ба нархи арзон, баъд ҳамун чиз кафолат дора. Ина чиқади ки дидестен дар параи экран. Ана кафолат мисол чиз бақувватай ана надёжне чемай як наве ки мисол ай магазин тай 400 сомон мехаред, авая дер намоне бачаҳо ма ба шумо аксия карда мефурӯшем 150 сомон да. Занг занен, номеро дар рӯи экран ҳаст, ҳатман тамос даброен, ҳатман чизи хуб иншоалло гарантияш хати ба шумо метиҳем. Хуб бародаро, бетараф намонед, ҳатман тамос даброен. Барои тайёр кардаги хела мондаги ба нархи арзон во кафолат чиқади ки чизои оригинал задагим ки ҳар як таита баракат ёбӣ, мисол дар моҳи муборак як гишнаву ташна намон. Хуб, зиндаву сарбаланд бошед, видеоро дастгирӣ кинен. Аз шумо хоҳиш мекунем ки бародаро падилитса кинен ки як камбағали дигарам ки сум надора ҳамин чиза мисол бигира. И иншоалло боварӣ дорем ки ай оригинал да хизмата мекунад. Барои ман мисол як ҳаракат мекунем, як мисол бигем ба сидқи дил кор мекунем ки як касам харид чиз 2 рӯз 3 рӯз набараву солуш хати хизматша кунад. Хуб, гуфтум ҳамеро бифаҳмонам да ҳар як таита иншоалло падилитсаш кинем. бачаҳо падилитса гири да каналотон ҳам мепартоем ки як камбағал дига бисёр камбағале ҳаста ки шароит надора ҳамун чиза бихара, мехоҳа бихара, нест хонаш да, не ки мисол ба нархи қимат, аммо арзонтар мисол ба маза карда метиҳемтон. Хуб, зиндаву сарбаланд бошед, дастгирӣ кинен моро, лайка чиқед, обод бошед.